21 март дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. майдони маҷмӯаи варзишӣ 6 гектар, ҷойҳои нишаст дар варзишгоҳ 15 000 адад ва маблағи сохтмон 36 миллион сомониро ташкил медиҳад. бинои варзишгоҳ 3 ошона буда, дар он барои варзишгарон ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, ҳаммом, ҳуҷраҳои духтурон ва маъмурият, инчунин дигар иншооти ёрирасон мавҷуд аст. дар маҷмӯаи варзишӣ барои духтарону писарон толорҳои алоҳидаи машқу тамрин бунёд шудааст. дар рафти бунёди варзишгоҳ 100 нафар сохтмончӣ бо кори муваққатӣ ва баъди мавриди истифода қарор додан 20 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин шуданд. маҷмӯаи варзишӣ аз як даромадгоҳи марказӣ ва 5 даромадгоҳи иловагӣ иборат мебошад. масоҳати майдони футбол 118 бар 72 метрро ташкил дода ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонда шудааст. дар ин маҷмӯаи муосири варзишӣ ҳамчунин имкон аст ки дилхоҳ чорабиниҳои сатҳи баланди фарҳангӣ гузаронда шавад. аввалин чорабинии идона дар варзишгоҳи нав таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки пешвои муаззами миллат буд ки бо ҳузури шумораи зиёди роҳбарону фаъолони вилояти хатлон баргузор гардид.